бо мақсади пешгирии садамаҳои нақлиётӣ ва таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои автомобилгарди истифодаи умум аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор қонуну қарор ва санадҳои дахлдор ба тасвиб расидааст ки фаъолияти роҳдорӣ ва нигоҳдории онро ба танзим медаронанд. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳаракат дар роҳ қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ки чӣ аз ҷониби ронандагон ва чӣ аз ҷониби пиёдагардон амалӣ мегардад муайян намуда ҳар як ронандаи воситаи нақлиёт ва пиёдагардонро водор менамояд ки талаботҳои қонуни мазкурро ҳатман риоя намоянд. боиси нигаронии ҷиддист ки дар баъзе ҳолатҳо талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳаракат дар роҳ аз ҷониби ронандагону пиёдагардон дағалона вайрон мегардад ки ин нодида гирифтанҳо ва шитобкориҳо боиси сарзадани ҳодисаҳои нохуши нақлиётӣ ва аз байн бурдани ҳаёти одамон мегардад. бо мақсади пешгирӣ аз чунин қоидавайронкуниҳо бо амри прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 10 рӯз мешавад ки бо корҳои дохилии ду дар ноҳияи Сино рейду санҷишҳои муштарак вобаста ба риоя ва иҷрои талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳаракат дар роҳ ва қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷониби ронандагон ва пиёдагардон алалхусус дар роҳҳои бисёрқабата яъне эстакадаҳо доир гардида истодааст. дар ҳақиқат чуноне ба назар мерасад қонуншиканӣ ва қоидавайронкуниҳо бештар аз ҷониби пиёдагардон дар роҳҳои автомобилгар умум ба назар мерасанд, новобаста аз оне ки аз ҷониби масъулини прокуратураи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе пайваста корҳои фаҳмондадиҳӣ ва назорати иҷрои қонуну қарор ва санадҳои амалкунанда дар самти роҳ ва роҳдорӣ ба тадриж ба роҳ монда мешаванд. мутаассифона бархе аз ронандагону пиёдагардон дида ё дониста боз ба чунин қоидавайронкуниҳо даст зада ҷони худу дигаронро дар хатар мегузоранд ва дар баъзан маврид мусибатҳои гӯшношунидро ба миён меоранд. ба ҷавонон ва умуман ҳамаи аҳли ҷомеа бисканӣ ҳастем ки хоҳишмандем ки ба қоидаҳои кӯчактарини роҳ риоя кунанд. ба гузаргоҳҳое ки ба онҷо пиёдагар гузаштан мумкин нест аслан нагузаранд ки ҷони худро аз дасти магар гузаштан аз ҷойҳои махсус хоса роҳҳои пиёдагард ва роҳҳои зеризаминӣ ки бо чӣ қадар санъати зебои меъморӣ барои рафтуои пиёдагардон сохта шуданд хубтару беҳтар ва безарар нест аз оне ки роҳҳои автомобилгардро аз ҷойҳои барои пиёдагардон пешбинӣ нагардида убур карда бо шитоб гузаштану ҷони ширини худро дар хатар мондану бадбахтиеро вобаста ба ҷониби шаҳрвандон риоя намудани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ санҷишҳо гузаронида шуд. дар раванди санҷишҳои гузаронида шуда гарчанде маърифати ба ҳушяrdории шаҳрвандон ба як меъёр расида бошад ҳам то ҳол аз ҷониби онҳо вайрон намудани талаботҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳ яъне аз ҷойҳои номуайян гузаштани онҳо ба миён мерасад. аз ин рӯ зарур аст ки дар риоя ва иҷрои талаботи қонуну қарорҳои амалкунанда масъул бошем ва иҷрои талаботҳои онҳоро ба ҷо оварда маданияту маърифати шаҳрнишиниро бо масъулияти баланд муаррифӣ намоем. дар робита ба ин ҳолатҳо роҳбарияти милитсияи шаҳри Душанбе ва прокуратураи ноҳияи Сино аз тамоми сокинону меҳмонони пойтахт эҳтиромона хоҳиш менамояд ки талаботҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ба пуррагӣ риоя намоянд.